фарқи асосии байни равиши Nexus ва идоракунии ҳамгирошудаи захираҳои об дар он аст ки идоракунии ҳамгирошуда бо назардошти робитаҳои байни об, ғизо ва энергия аз захираҳои об оғоз меёбад. дар ҳолати беҳтарин равиши Nexus мекӯшад ки ҳар се унсурро ҳамчун як системаи ба ҳам алоқаманд баррасӣ кунад. аз сиёсат ба амал идоракунии ҳамгирошудаи захираҳои об тавассути муколамаи гендерӣ, инноватсия ва Nexus таҳти чунин унвон форуми 12-уми ҳавзаи занон ки аз ҷониби ташкилоти ҷамъиятии ассотсиатсияи зан ва ҷомеа ва лоиҳаи миллии идоракунии захираҳои об Хелветес Тоҷикистон ки аз тарафи ҳукумати Швейтсария маблағгузорӣ мешавад баргузор гардид. дар он намояндагони вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, раёсати шӯрои ҳавзавии дарёи Сир, лоиҳаи миллии идоракунии захираҳои об, аъзоёну меҳмонон ва васоити ахбори omma иштирок доштанд. У женщин есть природный магнетизм. Я думаю, что привлечение женщин в этот сектор – это очень правильно, потому что женщины могут за собой максимальное количество людей привлекать к своей деятельности других. Для того, чтобы привлекать молодежь, нужно объяснять, что это. дар форуми навбатии мавзӯъҳои пешрафт дар татбиқ ва дурнамои стратегии форуми ҳавзаи занон барои соли 2026, амалҳои афзалиятноки лоиҳаи идоракунии обҳои зеризаминӣ барои соли 2026, муаррифии лоиҳаи стратегии гендерӣ дар низоми агентии беҳдошти замин ва обёрӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ташаббуси ҷаҳонии сабз барои солҳои 2026-2030, дастгирии идоракунии устувори захираҳои об ва дипломатии об дар ҳавзаҳои фаромарзӣ матраҳ шуданд. дар форуми навбатӣ аён гардид ки зан ва ҷалби он дар идоракунии тамоми захираҳо, аз он ҷумла захираҳои об хеле муҳим аст. аз ин хотир мо умедвор ҳастем ки дар солҳои оянда дар сатҳи минтақа чунин форум таъсис хоҳад ёфт ва он як натиҷаи хубтару беҳтареро дар сатҳи минтақа хоҳад дод ва барои манфиати тамоми кишвару давлатҳо хоҳад буд. дар қисмати муҳокимаи интерактивӣ панелӣ бошад масъалаҳои табдил додани бахши иқлим, робита ва муколама, рӯзномаи иқлим ва раванди ҳамгирошудаи об дар доираи муколамаи занони Осиёи марказӣ, тағйироти асосӣ ва дигаргунсозии сиёсати миллии об, муносибатҳои муосир ба идоракунии захираҳо, воситаҳои муосири ҷалби ҷавонон ба соҳаи об, амалии ташаббусҳои экологӣ ва харитаи партовҳо баррасӣ гардиданд. занон гавҳар ё як маҳаки муҳими идоракунӣ ҳастанд ва ҷалби онҳо дар идораи чунин неъмати гаронбаҳои табиат муҳим аст ва мо тамоми натиҷаҳоеро ки форум имрӯз нишон дод гувоҳи он аст. ин навбат форум бо иштироки васеъи намояндагони васоити ахбори omma сурат гирифт. ҳадафи ҷалби онҳо ин инъикоси дурусти масъалаҳои захираҳои об дар телевизион, радио ва матбуот ба ҳисоб рафт. ҳамчунин ба форуми имсола дарсҳои омӯзишӣ ҷой дода шуданд ки яке аз усулҳои муосири фаҳмонидани маълумот буда кори гурӯҳиро байни аъзоёни форум вусъат бахшид. бо пешниҳоду тавсияҳои иштирокчиён ҷаласаҳои мавзӯӣ барои татбиқи минбаъда форуми 12-уми ҳавзаи занон ба итмом расид. Насими Абдуллозода, Музаффар Собиров барои барномаи иттилоотии ахбор.